аз ҳар ду ҷониби мо хиёбони рӯдакӣ аст. он аз шимол то соҳили дарёи варзоб ва аз ҷануб то вокзали роҳи оҳан тӯл мекашад. салом, душанбе сити аст, барномаи муаррифии мавзеъҳои шаҳри Душанбе. ин бор мо дар хиёбони рӯдакӣ сайру гашт мекунем. рӯдакӣ хиёбони марказии пойтахт буда, нахуст Ленин ном дошт. ин хиёбон дар охири солҳои 20-уми асри гузашта бунёд гардида буд. муаллифи лоиҳа Пётр Ваулин аст. ҷолиб аст ки қаблан хиёбони Путовский, имрӯза Сомонӣ, кӯчаи марказии Душанбе ҳисобида мешуд, вале ҳангоми тасдиқи нақшаи ниҳоии шаҳр, кӯчаи Ленин хиёбони марказӣ интихоб гардид. танҳо тасаввур кунед, хиёбони кӯчак дар маркази шаҳраки нав ва авҷи сохтмони биноҳо дар атрофи он. чунин буд намои ин хиёбон дар солҳои аввали бунёдаш. бо мурури замон он васеъ гашта буд то андозае тағйир ёфт. соли 1992 хиёбони Ленин ивази ном кард. ба он номи шоири маъруф, сардафтари адабиёти классики форсу тоҷик Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ дода шуд. худи хиёбони марказӣ бошад аз ҳисоби дигар кӯчаҳо васеъ гардид, вале бо вуҷуди ин ҳама дигаргуниҳо, имрӯз ин кӯча яке аз хиёбонҳои классикии Душанбе боқӣ мемонад. саросари онро ҳамоно биноҳои кӯҳантарини пойтахт ишғол кардаанд ки ин ба хиёбон назокати дигар зам мекунад. гулгашти пур аз чинорҳои он бошад ба қавли мағзи ин хиёбон аст. ҳар як сокину меҳмони Душанбе боре ҳам бошад зери чинорҳои ин хиёбон сайру гашт кардаву дар харакҳои гулгашти он истироҳат намудааст ва бо гирифтани номи Душанбе бешубҳа пеши назари аксарият баъд аз муҷассамаи Исмоили Сомониву боғи рӯдакӣ маҳз ҳамин хиёбон меояд. имрӯз бинои палатаи ҳисоби кишвар, собиқ бинои китобхонаи миллии Тоҷикистон ба номи Абулқосим Фирдавсӣ, биноҳои хонаи матбуот, академияи илмҳо, вазорати адлия, донишгоҳи миллӣ, театри опера ва балет, парлумон, чойхонаи роҳат ва театри лоҳутӣ аз кӯҳантарин биноҳои ин хиёбон ба шумор мераванд. то баҳори гузашта биноҳои аввалин кинотеатр, дертар бинои телевизиони Сафина ва нахустин меҳмонхонаи Душанбе вахш низ ин хиёбонро ором медоданд, вале мутаассифона онҳо тахриб шуданд. ҳамчунин дар ин хиёбон марвориди шаҳри Душанбе муҷассамаи Исмоили Сомонӣ воқеъ аст. дар умум сайругашт дар хиёбони рӯдакӣ ба хатсайри ҳатмии сайри Душанбе дохил мешавад. пойтахтро аз дохили автобуси доошиёна метавон беҳтар дид ва мо низ савори чунин автобус шуда сайри хиёбони рӯдакӣ мекунем. хайр, то саёҳати оянда.